Бинандагони азиз, салом ва хуш омадед ба нашри навбатии барномаи хабариву таҳлили Ахбори Озодӣ. Имрӯз 1 ноябр аст, чун ҳамеша нахуст аз сархати мавзӯъҳо шурӯъ мекунем. Русия барои бекорон нест. Дмитрий Медведев гуфтааст, агар зану фарзандони муҳоҷирон кору таҳсил намекунанд, пас бояд аз ин кишвар бираванд. Шумораи дастгиршудаҳо афзудааст. Ҷузъиёти нав дар парвандаи боздоштҳои чеҳраҳои маъруф дар Тоҷикистон. Таваққуфгоҳҳои пулакӣ роҳе барои ҳалли танбашавии мошинҳо дар Душанбе, вале омехта бо мушкилоти пардохти маблағ ва сардаргумӣ. Ҷарима беҳад бисёр дорам. Бачаҳои ҳамин ронандаҳои таксист дар мо қариб 10, 15 то 20 ҳам зиёд дорам. Дмитрий Медведев, раиси Шӯрои амнияти миллӣ ва раиси ҷумҳури собиқи Русия, дар як баёнияи муҳоҷирситезона гуфт, он аъзои хонаводаҳои муҳоҷироне, ки ҷои кор намекунанд, бояд Русияро тарк намоянд. Илова бар ин, коргарони беихтисоси хориҷӣ ҳам бояд то замоне дар кишвар бошанд, ки ба нерӯи онҳо эҳтиёҷ вуҷуд дорад. Агар не, бояд бираванд. Ӯ дар ин бора рӯзи 31 октябр дар ҷаласаи Шӯрои амнияти миллӣ дар бораи сиёсати давлатии муҳоҷират сухан гуфт. Ба қавли Медведев, бояд танҳо мутахассисон барои кору зиндагии доимӣ ба Русия даъват шаванд. Особого внимания требует вопрос пребывания. Таваҷҷӯҳи махсусро иқомати оилаҳои муҳоҷирон дар Русия талаб мекунад. Онҳое, ки дар кишвари мо кор ё таҳсил намекунанд, бояд қаламрави онро тарк кунанд. Дар ин ҷо нақши корфармоён муҳим аст, чунки онҳо ба ҷалби муҳоҷирон манфиат доранд. Работодателей, потому что они заинтересованы. Медведев хостааст, ки иҷоза надиҳанд, то муҳоҷирон маҳаллаҳои хос барои худ бисозанд, зеро ба назари ӯ ин гуна ҷомеаҳо заминаҳои густариши ифротгароиро фароҳам мекунанд. Русия барои бисёре аз оилаҳо дар Тоҷикистон кишвари асосии кору муҳоҷират боқӣ мемонад, ҳарчанд маҳбубияти пешинаро аз даст додааст. Бинобар фишори зиёд ба онҳо, имсол муҳоҷирати кории тоҷикон ба Русия 15% камтар шудааст. Дар доираи парвандаи чеҳраҳои саршинос, ки ба талоши ғасби қудрат гумонбар мешаванд, ду мансабдори пешини дигар ҳам дастгир шудаанд. Дар ин бора манбаъҳои наздик ба тафтишот, ки ба далоили амниятӣ нахостанд номашон бурда шавад, ба ҳамкорони мо хабар доданд. Мақомот дар бораи боздоштҳои нав чизе намегӯянд. Пеш аз оғози барнома аз ҳамкорамон Хиромон Бақозода пурсидем, ки чӣ иттилои нав дар ин робита ба даст омад. Хабари нав ин аст, ки ду сарҳанг ё полковники бознишастаи Кумитаи давлатии амнияти миллӣ, Нурамин Ғанизода ва Ҷамшед Боев, дастгир шуданд. Як манбаи Радиои Озодӣ дар ниҳодҳои интизомии Тоҷикистон хабарро тасдиқ кард, вале талошҳои ҳамкорони мо барои дарёфти тасдиқ ё радди хабар аз сӯи мақомот ноком монд. Манбаъ Нурамин Ғанизодаро ёвари Ҳамроҳхон Зарифӣ дар замони кораш ба унвони вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон ном мебаранд. Ӯ ҳамчунин муддате дар Палатаи ҳисоби Тоҷикистон кор кардааст. Дар бораи афсари бознишаста Ҷамшед Боев танҳо маълумоте вуҷуд дорад, ки ӯ шаҳрвандии Русияро доштааст ва аз ин кишвар нафақаи бознишастагӣ мегирифтааст. Ба гуфтаи манобеъ, ин ду тан ҳамроҳи Ҳамроҳхон Зарифӣ моҳи июн дастгир шудаанд. Суоли дигар аз ҳамкорамон дар бораи парвандаҳои чеҳраҳои саршинос буд ва ҳам ин ки муҳокимаи онҳо кай шурӯъ мешавад. Дар доираи ин парванда аз нимаи июни имсол то ҳоло боздошти Сайдҷафар Усмонзода, вакили собиқи парлумон, Акбаршоҳ Искандаров, раиси собиқи Шӯрои Олӣ, Аҳмадшоҳ Комилзода, рӯзноманигор, Ҳамроҳхон Зарифӣ, вазири пешини корҳои хориҷӣ, Шокирҷон Ҳакимов, ҳуқуқдон ва муовини раиси ҳизби Социал-демократ, ва Абдулфайз Атоӣ, сардори пешини раёсати Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон, тасдиқ шудааст. Парвандаи онҳо қарор буд аввали моҳи сентябр ба додгоҳ биравад, аммо тибқи иттилои манбаъҳои Радиои Озодӣ, ба иллати далелҳои нокофӣ ирсоли он ба додгоҳ ба ақиб уфтод ва гумон меравад, мурофиаҳо ҳафтаи аввали моҳи ноябр оғоз шаванд, яъне ба зудӣ. Ба наздикони боздоштшудаҳо гуфтаанд, ки онҳо ба муҳокима роҳ дода намешаванд. Ҳарчанд додситонии кул то ҳол иттиҳомотро эълом накардааст, манобеи Радиои Озодӣ мегӯянд, ки ҳамаи афроди гумонбар дар ин қазия ба ғасби қудрат муттаҳам мешаванд. Бархе афроди ҷудогона иловатан ба барангехтани кинаю адовати милливу мазҳабӣ низ гумонбар дониста шуданд. Ҳарду ин банди Кодекси ҷиноӣ солҳои тӯлонии зиндонро пешбинӣ мекунад. Бинандагони азиз, ҳамкорам Хиромон Бақозода буд, ки дар бораи ҷузъиёти нав дар парвандаи сиёсатмадорони шинохтаи Тоҷикистон суҳбат мекард. Шумо барномаи ахбори Радиои Озодиро тамошо доред. Дар роҳҳои мошингарди Душанбе ширкате таваққуфгоҳҳои пулакӣ ташкил карда аз ронандаҳо пул ҷамъ мекунад. На ҳама ронандагон пардохти онлайнии ҳаққи чунин таваққуфгоҳҳоро сарфа мераванд ва бархе аз онҳо бо гузашти моҳҳо дарак меёбанд, ки бояд ҷарима пардозанд. Пушти ин таваққуфгоҳҳо кадом ширкат меистад ва то куҷо ин афғонӣ тавонистааст мушкилоти танбашавии мошинҳоро дар пойтахт ҳал кунад? Барод Юсуфӣ ва Алишер Зарифӣ дар ин бора гузориш медиҳанд. Зафар Раҷабов, ронандаи таксӣ дар Душанберо пайдо шудани хатҳои кабуд дар кӯчаҳо эҳтиёткор кардааст. Инҳо ҷои исти пулакии мошинҳоянд ва агар ҳаққи онҳо, яъне 3 сомониро барои як соати ист напардозӣ, 24 баробар бештар ё 72 сомонӣ ҷарима хоҳӣ дод. Ман ягон ҷарима, ягон чӣ надорам пардохт кунам, фақат постоянно проверка мекунам, надорам. А бачаҳое ҳастанд, ки мисол дорам, бисёр дорам. Полосаро сарфам намерам. Ронандаи таксист дамо қариб 10, 15 то 20 ҳам зиёд дорам. Ба фарқ аз Зафар, Лутфулло Расулзода, ронандаи дигари таксӣ, мегӯяд, то замони огоҳӣ пайдо кардан аз тартиби пардохти ҳаққи таваққуфгоҳи пулакӣ чандин бор ҷарима супордааст. Ба гуфтаи ӯ, ҳатто ба ғайр аз истгоҳи маъмулӣ дар роҳҳо ранги хатҳои сафеди маъмулии роҳро ба ранги кабуд табдил додаанд, ки дар он ҷойҳо низ истодани мошин пулакӣ будааст. По қонунум бояд дар ҳамин якум полосада набошад, бояд мошин мақсад руда бошад, холӣ бошад. Лутфуллоҳ мегӯяд, супоридани пул ба таври онлайн як мушкили дигар аст, чун аксари ронандагон ҳанӯз ба он сарфаҳм намераванд. Ҳамчунин гоҳи бебарқиву интернетӣ заиф сабаб мешавад, ки то охири муҳлати ҳаррӯзаи пардохт, яъне 12 шаб мегузарад ва соҳиби мошин ҷарима мешавад. Таваққуфгоҳҳои пулакӣ дар шаҳри Душанбе бар асоси созишномаи ҳукумати Тоҷикистон ва консорсиуми сармоягузорон таъсис ёфтаанд, ки аз ширкатҳои Net Solution ва Душанбе Сити Бонк иборат аст. Маблағи татбиқи тарҳ то 10 миллион доллар пешбинӣ шудааст. Яке аз ҳадафҳои он коҳиши танбашавӣ дар роҳҳои пойтахт гуфта мешавад. Ва ба воситаи ман ҳамон таваққуфҳои замонавии пулакӣ, ки имрӯз дар баъзе кӯчаҳояш алакат бунёд карда шуда ва дар ҳолати корӣ қарор доранд, дигар ҳолат, яъне ман ҳамон насб кардани камераҳои назоратии шаҳри бехатар ва шаҳри ҳушманд, ки ин ҳам яке аз омилҳои аз байн бурдани ман ҳамон камбудиҳои дар боло гуфташуда умуман таъсири худшам мерасонад. Тибқи созишнома, даромад аз пардохти ҷаримаҳои вайронкунии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ миёни ҳукумати Тоҷикистон ва сармоягузор баробар тақсим мешавад. Аммо ҳаққи таваққуфгоҳҳои пулакӣ ва ҷаримаҳои онро ҳукумати шаҳри Душанбе ва сармоягузор 50 дар 50 тақсим мекунанд. Новобаста аз муроҷиати Радиои Озодӣ, то лаҳзаи таҳияи гузориш ширкатҳои сармоягузор ва татбиқкунандаи ин тарҳ, Net Solution ва Душанбе Сити Бонк, ҳозир нашуданд, ки ҷузъиёти бештар диҳанд. Ин ҳам рӯшан нест, ки чаро ҳукумат маҳз бо ин ширкатҳо қарордод кард ва он ҳам бидуни озмун ё тендер ва омӯзиши вазъи молии сокинону меҳмонони шаҳр. Фозилҷон Фатуллоев, коршиноси иқтисодӣ, мегӯяд, ин тарҳ вазъи воқеии молии мардумро ба назар нагирифтааст. Агар ҳамин нархи як соати таваққуф 3 соат не, ҳадди ақал 1 сомон ё ки 50 дирҳам мебуд, мардум мушкилои иловагиро акун эҷод накунад. Ин акун ба чӣ оварда мерасонад? Аз як тараф хубиаш ҳаст, яъне ки мардум дар ҳар ҷо таваққуф намекунад. Аз дигар тараф гандагиаш он аст, ки дар он ҷое ки камера нест, камераи сабткунанда нест, мардум дар ҳар ҷо мошини худро лағат карда мегирад, партофта мегирад ва як мушкилии дигар пайдо мешавад. Аммо бино бар қоидаҳои истифода аз таваққуфгоҳҳои пулакӣ, маъюбони гурӯҳҳои якум ва дуюм, сӯхторнишонҳо, милиса ва ёрии таъҷилӣ метавонанд аз он ройгон истифода баранд. 10 дақиқаи аввали ист дар ин ҷо низ бепул аст. Ин ҳам маълум нест, ки маблағҳои зиёде, ки тарҳи нав меорад, бо чӣ мақсадҳо истифода хоҳанд шуд. Барномаро идома медиҳам. Хонаҳои садҳо фаластинӣ дар Байтулмуқаддаси Шарқӣ ба нафъи муҳоҷирони яҳудӣ вайрон ё холӣ карда мешаванд. Ҳар ду ҷониб мегӯянд, ки хонаҳоро қонунӣ хариданд ва ба онҳо ҳақ доранд. Гузориши телевизиони Садои Амрико дар ҳамин бора аст ва онро ҳамкорам Каюмарси Ато тақдим мекунад. Фахри Абудиёби фаластинӣ 62 сол пеш дар ин хона дар минтақаи Салвон дар Байтулмуқаддаси Шарқӣ дар маҳаллаи бо номи Бӯстон ба дунё омадааст. Аммо аввали имсол мақомоти Исроил хонаи ӯро вайрон карданд ва гуфтанд, ки онро бидуни иҷоза васеъ кардааст. Ҳоло фарзандону набераҳоям дар берун аз инҷо хона ба иҷора мегиранд, аммо ман дар инҷо як ҳуҷраву ҳаммом сохтам. Ҳоло онҳо ба ман мегӯянд, ки ҳамааш тахриб мешавад. Ба куҷо равам? Ҷои рафтан надорам, бесарпаноҳ мешавам. Абудиёб мегӯяд, ӯ ва ҳамсояҳояш дар Байтулмуқаддаси Шарқӣ борҳо талош карданд, ки иҷозаи сохтмон бигиранд, аммо Исроил ҳамеша дархостҳои онҳоро рад мекунад. Ба қавли ӯ, Исроил қасд дорад тақрибан 100 хонаро дар маҳаллаи онҳо вайрон кунад. Давлати Исроил мегӯяд, ки ин замин барои бунёди як боғ истифода хоҳад шуд. Дар минтақаи дигар дар Силван Батналҳаво вазъ мураккабтар аст. Яҳудиёни яманӣ дар охири асри 19 инҷо маскан гирифтанд, вале баъд аз ошӯбҳои арабҳо дар солҳои 1930 ин маконро тарк карданд. Тибқи қонунҳои Исроил, моликияти Байтулмуқаддас, ки қаблан дар дасти яҳудиён буд, метавонад дубора ба онҳо баргардад. Ҳатто агар фаластиниён заминро харида бошанд ҳам, онро бояд тарк кунанд. Зуҳайр Раҷабӣ, фаъоли фаластинӣ, мегӯяд, хонаи ӯ дар миёни 87 хонаи дар ин минтақа аст, ки қарори ихроҷи онҳо содир шудааст, зеро Исроил гуфтааст, ки амвол замоне ба як созмони хайрияи яҳудӣ тааллуқ дошт. Мо хонаҳоро надуздидем, балки харидем, ҳуҷҷат ҳам дорем. Падарам ин хонаро соли 1966 харидааст ва мо аз ҳамон сол дар ин ҷо зиндагӣ мекунем. Вақте ки бо бародаронам соли 2015 қарори хориҷ шудан аз хонаро гирифтем, ҳайрон шудам. Барои чӣ? Раҷабӣ мегӯяд, ӯ ва ҳамсояҳояш аз дасти 40 оилаи муҳоҷири яҳудӣ, ки ба ин минтақа омаданд ва ҳукумат онҳоро кӯмак мекунад, азоб мекашанд. Вай гуфт, созмони яҳудиёни шаҳраки Атерет Коханим чанд дафъа ба ӯ пули калон пешниҳод кардааст, то хонаро тарк намояд, вале ӯ ҳамеша рад мекард. Намояндагони Атерет Коханим мегӯянд, кӯшиши харидани амвол ва баргардонидани яҳудиён ба ин минтақа кори ғайриқонунӣ нест. Аслан дар ин ҷо подшоҳон ва анбиёи мардуми яҳудӣ, таърих ва мероси онҳо зуҳур кардааст. Созмонҳои ҳуқуқи башари исроилӣ саъй карданд фаластиниҳои Байтулмуқаддаси Шарқиро, ки ҳудуди 40% ҷамъияти шаҳр мебошанд, аз фармонҳои ҳукумати Исроил дар бораи ихроҷ ва вайрон кардани манзилҳояшон ҳимоят кунанд. Онҳо мегӯянд, талошҳо ба зидди фаластиниҳо дар як соли ахир дар ҳоли афзоиш ёфт, ки таваҷҷӯҳи ҷаҳониён ба навори Ғазза равона шудааст. Мо роҳҳои ҷилавгирӣ аз амали ҳукумати Исроилро пайдо мекунем, аммо нобаробарии қудрат ба нафъи мо нест. Дар соли гузашта низои арабҳову исроилиён дар Байтулмуқаддас камтар буд, аммо шумори афзояндаи тахриби хонаҳои фаластиниён ва ихроҷи онҳо метавонад дигарбора боиси ташаннуҷ дар ин шаҳр шавад. Ҳамкорам Тоҳири Сафар гузориш медод ва як хабари дигар ҳам дорем. Дидбони ҳуқуқи башар аз мақомоти Олмон хостааст, ки фаъоли боздоштшудаи мухолифон Дилмурод Эргашевро ба Тоҷикистон надиҳад. Асинат Султоналиева, намояндаи созмони байналмилалӣ, рӯзи 31 октябр дар баёнияе навишт, ӯ набояд ба кишваре ронда шавад, ки хатари бо шиканҷаи ҷиддӣ дучор шуданаш аст. Дилмурод Эргашев, паноҳҷӯи 40сола, рӯзи 28 октябр дастгир шуд. Ӯ мегӯяд, аз соли 2011 дар Олмон қарор дорад, аммо ҳар бор ба дархости паноҳандагӣ посухи рад гирифтааст. Дӯстони азиз, фурсате ки дар ихтиёр доштем анҷом ёфт. Ташаккур аз яку яки шумо, ки то поёни барнома моро тамошо кардед. Албатта, хабарҳо аз ин бештар чун ҳамеша дар вебсайти озодӣ.org ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку, Инстаграм, Иксу, Телеграм, Тиктоку, Ютуб дастрас ҳастанд. Шуморо истироҳати хуб мехоҳем ва Худо нигаҳдорад.